ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. хушомадед ба видеои имрӯза. ҳозир ман мехоҳам барои шумо ҳам хел материалҳоро нишон диҳам. бисёрам хушрӯан. ино қариб ҳамаш дубайскиян. имрӯза видеода пешниҳод мекардаги материалҳо. анамин намуд инора намедонам арабски шолк меган. беҳад мулоимаи шолкаш ҳамаш сангай. бинед чӣ қадар хушрӯ. анамихе рангоша дора. сабукай, салқинай. касоне ки барои худ харидорӣ кардан мехоҳанд, марҳамат 600 сомон як либосвориш будай. И видеора ма дӯстони азиз аз корвон тарафи пажарка дарвозаи ноливой дуюм риад ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед омада бинед ва нархнаво карда харидорӣ кунед. ана ин намудо боша мокри балх катиян. мокри балхҳои тоза катию баъд чӣ хеле ки мебинед ҳамаш нигину муҳура катия мехе оро додашдагия иҷада ду гул дора. ана бинед як намуд гулош чӣ хел омадагия гули дигараш дигар хел. нархошон аз якдигараш фарқ мекуна. аз ине ки ҳозир шумо мебинед ино комбахтишан. на марҳамат 600 сомон 750 сомон нархшон. ана иш 750 сомай и гулош у гули дигариш боша 600 сом буд. баъд аз ҳами арабски шолкш ҳастай. ина марҳамат ина ин намудош комбахтӣ нестану шолкиян. и тарафаш комбахтияй. агар хоҳед аз комбахтиш хоҳед аз шолкиш омада аз наздик бинед ва сипас харидорӣ кунед. рости бисёр менависанд ки камакак материалҳои қиматтарам ба навор гирифта пешниҳод кунед. барои ҳавай ҳам ман тасмим гирифтам ки барои шумо ҳамин намуд материалҳорам видео карда пешниҳод кунам. набинед ишам ам хел 600 сомон 700 сомон. ана гули дроз омадаги 600 сом. ана ин гуле ки калонтарай вай 700 сомон. и шолкиш арабски шолкиш комбахтиша фаҳмидед 600 750 сом буд. и шолкиш боша 600 сомону 700 сомон буд гулошон. ҳозир дӯстони азиз бо дигарашам нишон метиҳам. паплини дора. намедонам рости паплиниш ба фикрам ё 300 буд ё 350. дӯстони азиз рости гап нархи аниқаш дар хотирам нест бахшиши зиёд аз сабабе ки ҷа хеле материал бисёр буд. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. бисёр ам матои хушрӯ ҳастай. ба навор гирифтагӣ ҳастам. метавонед занг зада бинед. ина 350 сом инаи паплинишай. инчунин анамихе паплини мода биромадагиай паплин ламиражан ино. анамихе бабочка чанд рангош ҳаст 450 сомонӣ. ино нархи донаянд дӯстони азиз ёдовар мешавам. агар хоҳед хитонбо биёед мисол бозора чанд ҷора муқоиса кунед ки ҷои арзонай баъдан харидорӣ кунед. чӣ хеле ки ман ҳозир суроғара ба шумо гуфтам тарафи анами корвон сити ноливой дарвоза дуюм риад. ина марҳамат чанд рангаш аз и бабочкаҳо будай. ино ҳамаш паплин ламиражан материалшон. салқин хушрӯ. на рангош бабочка ҳозир модадай чӣ дар тиловорӣ ва чӣ дар мисол рӯймолу шарф. аз ана ин намуд дубайскиҳо ҳастанд. ду дона мондагиай 1600 сомон либосаш. и тоза дубайскиай бархчам тоза. марҳамат касоне ки хоҳишманданд метавонанд нависанд. инчунин ҳастам хел комбахтӣ аз ана ино 600 сомон як либосвориш. ино ҳамаш комбахтиян. дубайскиёш дӯстони азиз ино бо вай доранд дуюм сорту сеюм сорташ ба фикрам ҳастай. барое ки чӣ вае ки дубайски биромад ҳами материали қимат ки кадом гулеш ки биромад аллакай вая дуюму сеюм сортчам мебироранд бо нархи арзонтар вале сифати пасттарак. барои ҳавай ҳангоме ки харидорӣ кардан мехоҳед аввал муқоиса кунед ҳам нархошона ҳам сифатошона ва баъдан интихоб намоед. ина ин намудам паплинай бинед чӣ қадар паплини бо сангчои хушрӯро додаштагӣ худаш аднатонияю лави доманаш ҳам хел бо сангчо оро додаштагиай. ина рангошон ҳозир дигар гулошам ҳаст. и либосаш 250 сомонай либосвориш. ана и дигар гулшай.
хоҳед ана марҳамат дигар хел узоршам ҳаст 250 сомон. чӣ хеле ки гуфтам дӯстони азиз, сифатҳои пастшам ҳаст, метавонед бо якбор бозор омада бинед. Инора дар саршавии видео нишон дода будам. 600 сом буд ба фикрам либосвориш ва натониё шолк будан. Ана ино бошад ваян паплинан, паплинои лавдомани вишивкадор беҳад хушруд намуд мондагиай. Либосаш 350 сомон будай. бинед и тамоман фарқ мекуна аз ӯ паплиное ки нишон метиҳем. И бо сифаташ аҷоиб хушрӯ худчонам на марҳамат. агар хоҳишманд бошед омада бинед. агар хоҳед мо равон мекунем, чӣ хеле ки дар ҳар видео гап мезанам ва боз ҳам такрор мекунам дӯстони азиз ки мо доставка дорем ба Русия. агар хоҳед нависед ба мо пурратар бо ман мефаҳмонам ки чӣ хеле мо равон мекунем. ана ин намуд паплиниша 450 сомон дубайскиш. чӣ хеле ба мо гуфтанд дубайски. аз и ҳозир комбахтишам ҳаст. комбахтишам нишон метиҳем. ҳозир фақат шумо гулои паплиниша бинед, рангои паплиниша на марҳамат бисёр ҳам пайли махшӯ омадагиай. ана и рангошай бардовӣ дора, сиёҳ, сери, бисёр ҳам рангои зиёд дора. рангои хадавое ки дар бозор хушрӯ харидорӣ мешаванд дариҷа ҳастай. на марҳамат и паплиниш, паплин ламиражаш. ана ино боша комбахтишан, комбахти тозаи якум сорташ. чӣ хеле ба мо гуфтан. на марҳамат рангоша бинед комбахтиёрам. агар хоҳед аз инош гиред. нархи инош бошад ба фикрам ки 700 ё 750 сомонай дӯстони азиз. ҳозир навистагӣ ҳастам бо хай мебинед. набинед чӣ қадар рангои хушрӯ дорад. кадом намуде ки ранге ки ба шумо маъқул ҳаст дарёфт карда метавонед. хостум патча бо аз наздик нишон диҳам то ин ки бинед ва интихоб кунед. тамошобинони азиз, дар инҷа бошад анамин ваёра хостум ба шумо нишон диҳам. аз ино нусхаҳои паплинаш буд. ана марҳамат ино ваёшонанд. шолкои анами дубайски меганшонанд. анам хел шолкошай. шолкошон 300 чанд сомонай. марҳамат метавонед аз гули шолкаш интихоб кунед. ана иҷа бошад сатинояй. иҷада сатино ҳастанд. сатино як либосвориш 220 сомонай дӯстони азиз. бисёр ҳам рангои гуногун дора и сатиноям. инчунин дӯстони азиз агар ёд дошта бошед мо видео доштем ки анам хеле комбахтора нишон дода будам намедонам 4 ё 5 видео пеш. вай аз дигар дукон буд ва ё ба фикрам иқадар сангчой зиёд надоштанд, камтар доштанд, вале нархи уно арзонтар буд. иҷа боша сангчоошон ҳамаш дизайнерски бисёрам чӣ хеле ба мо гуфтанд сифатошонам хубай. вале дар ҳақиқат бинед чӣ қадар ин вайш хушрӯ метоба. сангчоош корш беҳад зиёдай гуфтан. аз ҳамин сабаб нархи камакак дигар хелтарай. марҳамат дӯстони азиз тамошо кунед. агар хоҳед метавонед ки харидорӣ намоед. сери ҳастай, коричневӣ ҳаст. кадом ранге ки хоҳед ҳаст. ана сафед ҳаст барои арӯсако. бисёр вақт арӯсо менависанд. ҳамин комбахтора ҳамон видеое ки пештарак ма ба навор гирифта будам уҷа ба фикрам нигинаш кам буд. нархошон 350 сомон буд агар хато накунам. ине ки айни замон ман нишон дода истодам. нархошон аз 450 сомон то 550 сомон ба фурӯш гузошта шудагиай. марҳамат хоҳед омада аз инҷа бинед. бисёр ҳам комбахтои хушрӯви зебанда барои бонувони мо. беҳад ба ман ҳамин намуд вайш маъқул шуд. дизайнаш аҷоиб сангчоошона оро додагиянд. ҳамаш бинед ҳама ями гулошта ҳастай. ҳамин сангча беҳад кори мушкилай. ҳаминора ҳар яктаина
бо сангча ӯро додан. чӣ хеле ба худи мо гуфтанд ҳамин савдогаро ки аз рӯи анами санги зиёд буданаш нархаш дигар мешавад. аз ӯ комбахтое ки ман нишон дода будам 3-4 видео пеш. ина агар хоҳед мисол аз ами гуло бинед чӣ қадар бо ино чӣ хеле ки мегӯянд ба қавли худмон ба гат метова нигиндоруш аҷоиб бо қимати киртаи қиматӣ метова. мисол ранги анамон комбахтое ки шифон комбахтое ки 2000-2500 сомон аст намудшонам хеле метобад. марҳамат и намудаш бо анаин хел круглияй иноям ҳамаш ҳамхел сангча задагияй сангчао катиёро додагиян рангои ҳар хела дора. иноям нархошон ба фикрам ҳамхел буд ё ин ки 600 сомон буд инаш ба фикрам қиматтар буд инаш. на марҳамат. хулос тамошобинони азиз ба бозор биёед як бор худтон муқоиса кунед куҷое ки арзонтар бошад ами материалҳо аз анамонҷо баъдан метавонед ки нарху наво карда харидорӣ намоед. ман дар ҳар видео огаҳ мекунам ки як бор худи шумо омада аз назар гузаронед нархҳоро агар дар тоҷикистон бошед ва сипас боз ҳам нарх карда харидорӣ намоед. ана ин комбахтам аҷоиб хушрӯ метова. инам ҳамхе аз 450 сум то 550 сумай нархи як либосаш. чун аз наздик мебинед дӯстони азиз рости беҳад ҳам комбахти необычни комбахти камёфт метобад. ана ин намуд арӯсакода ҳастай дуранг монда ин 1100 сомон либосаш. барои туқус касоне ки харидорӣ кардан мехоҳанд марҳамат и дубайския чӣ хеле ки ба мо фаҳмониданд. ранги розовӣ ва намин хел ранги зарча. хулас дӯстони азиз видеои мо